бетанаффус бо Зарнигори Рустам. ассалому алайкум шунавандагони азиз, шумо мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадоро гӯш мекунед. ёдовар мешавем азизони дил, имрӯз аллакай сана 14 август соли 2024 рӯзи чоршанбеи ҳафта барои ҳамаи шумо бубарор ва муборак бошад. ёдовар мешавем ки айни замон нашри махсуси барномаи бетанаффус ва ин лаҳза бо шумо ман Зарнигори Рустам. инак пешниҳод месозем барои шумо имрӯза анамин нашри махсусро. барномаи махсус дар доираи лоиҳаи мактаби ҳаёт амалӣ мегардад. лоиҳа аз ҷониби Каритаси Олмон маблағгузорӣ шуда тавассути ташкилоти ҷамъиятии Зумрад дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон, ҷамъияти машваратии равоншиносон ва психотерапевтҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, нерӯбахш ва мактаби интернати ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим дар ноҳияи шаҳри Нав татбиқ мегардад. ҳадафи лоиҳаи мазкур мусоидат ба хонандагони мактаби интернати ноҳияи шаҳри Нав дар иҷтимоигардонӣ ва ҳамгирӯӣ ба ҷомеа тавассути расонидани машваратҳои ҳуқуқӣ, равонӣ ва иҷтимоӣ, гузарондани чорабиниҳои иловагӣ оид ба ташаккули малакаҳои зарурии касбии хонандагон ки ба рушди шахсият нигаронда шудааст. азизони дил, бояд хотиррасон намоем ки ин нашри махсус бо иштироки мутахассисони соҳа дар радиои ҳамсадо баргузор шуда истодааст ва инҷо ҳузур доранд Манучеҳр Камолиддинов, ҳамоҳангсози лоиҳаи мактаби ҳаёт, директори рушд Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон, Қурбонова Умеда, директори муассисаи давлатии таълимии мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри Нав, Қутбиддин Каримён, устоди кафедраи психологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, аъзои ташкилоти ҷамъияти равоншиносон, машваратчиён ва равондармонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамаи шумоён меҳмонони муҳтарамро ба радиои ҳамсадо хушомадед мегӯям. хуб, инак оғоз мекунем дар бораи ана ҳамин лоиҳа, дар бораи ҳадафи лоиҳа. марҳамат, кадоме аз шумо сухан мегӯед барои шунавандагон ки айни замон шуморо гӯш карда истоданд? ташаккури калон. пеш аз ҳама барои ба нақшагирии ин лоиҳа тақрибан ҳамин гуна лоиҳаро мо дар мактаб интернати рақами 1 шаҳри Душанбе амалӣ намудем. ва дуюм қисмати ин лоиҳаи мо ба нақша гирифтем ки дар ноҳияи шаҳри Нав ки дар он ҷо низ ҳамин гуна мактаб интернат барои кӯдакони ятим воқеъ аст ва ин мактаб интернати ҷумҳуриявӣ аст ва мо ба нақша гирифтем ки маҳз дар ҳамин мактаб интернат мо бояд ҳамкориро ба роҳ монем ва ҳадафҳое ки мо бо якҷоя бо мактаб ба нақша гирифтем, ин ҳарчи бештар додани малакаҳои иловагӣ ё худ малакаҳои нарм ба кӯдаконе ки дар ҳамон ҷо таҳсил мекунанд, зист доранд, ба онҳо расонем. барои чӣ ин малакаҳо зарур аст? то ки ин кӯдакҳоро ҳарчи зудтар, ҳарчи бештар ба ҷомеаи ҳозираи Тоҷикистон омода созем, ки пас аз хатми ин мактаб онҳо худро дар ҷомеа пайдо карданро тавонанд. бо ҳамин хотир мо як миқдор ё як силсила чорабиниҳоро ба нақша гирифтем. ин гузарондани ҳар гуна маҳфилҳо барои рушд додани малакаҳои нарми ин кӯдакон, ё омода кардан ё додани таҳсилҳои иловагӣ, ё худ гузарондани маҳфилҳои алоҳида ки дар он ҷо мутахассисони ҳар соҳаҳо иштирок бояд кунанд. ва бо ҳамин корбарӣ мо ният дорем ки кӯдакони ин мактаби интернатро бо ҷомеаи воқеии Тоҷикистон ошно созем. фарз кардем ки як мисоли оддӣ барои интихоби касб мо чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонем? онҳоро мо мехоҳем ки ба як
ҳар гуна корхонаҳои Тоҷикистон, муассисаҳои Тоҷикистон бурда ошно кунем, нишон диҳем ки дар он ҷо кадом намуди мутахассисо корбарӣ мекунанд. ё худ бо донишгоҳҳои Тоҷикистон ошно сохтани ҳастем, ки бубинанд ки дар ин ё он донишгоҳҳои Тоҷикистон ё муассисаҳои таълимӣ кадом намуди ихтисосҳоро тайёр мекунанд, ки ҷомеаи ҳозираи Тоҷикистон ба ин ё он мутахассис ниёз дорад. бо ҳамин хотир мо ҳамин лоиҳаро омода кардаги ҳастем ва дар давоми 2 сол амалӣ хоҳам кард. шумо гуфтед ки малакаҳои нармгардонӣ, яъне ба ин чӣ гуна малакаҳо дохил мешавад ва таҳти ҳамин ибора умуман чиро фаҳмидан мумкин? бубинед, дар худи мактаб интернат кӯдакои мо аз рӯи барномаҳое ки ба тариқи аз ҷониби возорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудагӣ аст, таҳсил мекунанд. лекин ба онҳо низ боз як миқдор ё як силсила малакаҳои иловагӣ ҳам дар кор аст. фарз кардем ки маҳфили хонадорӣ, ин асосан барои духтароне ки дар ҳамин мактаб интернат таҳсил мекунанд, ба онҳо равона шудагӣ аст. шакли пухтупаз, шакли хонадорӣ, чӣ гуна худро дар ҷомеа пайдо кардан, омода кардан ё ин ки дар маҳфилҳо баромад кардан, чӣ гуна бояд ин малакаҳоро онҳо пайдо карданашон дар кор аст. ҳамин гуна малакаҳоро мо дар маҳз дар ҳамин кӯдакҳо рушд медиҳем. ё худ маҳфилҳои эҷодӣ таъсис медиҳем, ки дар ин маҳфилҳо мо ҳар гуна мутахассисони ҳар соҳаро ҷалб меёбем, ки ба кӯдакон як аз ҳаёти худ як маълумот диҳанд, ки то ин дараҷа ё то ин мартаба бо кадом ё чӣ тавр омада расиданд. Як мисоли оддӣ, фарз кардем ки мо барои ҳамин маҳфили эҷодӣ мо кӯдакони ҳамин мактабро ба студияи шумо мебирем. хуб, ё ин ки ба радиои шумо мебирем, ки онҳо бубинанд ки журналистон дар соҳаи корбарӣ чӣ гуна барномаро омода месозанд, кадом намуди мутахассисон дар кор аст, кадом малакаҳо барои журналист шудан дар соҳаи маҳз радио зарур аст. ҳаминро мо ба таври шиносоӣ кардан ин кӯдаконро мо меомӯзонем. ва ё ин ки додани таҳсили иловагӣ. Дар таҳсили иловагӣ фарз кардем ки мо ҳозир як шартнома дорем бо маркази илмухона, ки ин кӯдакҳоро ҳафтаи як маротиба ба ҳамин марказ мебирем, то ки ин кӯдакҳо дар ҳамин марказ аз рӯи хусти худ самти ки дар оянда интихоб кардани ҳастанд, илмҳоро интихоб мекунанд ва меомӯзанд. Дар он ҷо фарз кардем ки илмҳои математика, алгебра бошад, забонҳои хориҷӣ бошад, биология бошад, физика, химия ва аз рӯи малакаҳое ки худашон интихоб мекунанд, илмҳои иловагиро меомӯзанд. ҳамин гуна мо ба онҳо малакаҳои иловагӣ ё ин ки малакаҳои нармро меомӯзонем, ки кӯдакон ба ҳаёти ҳозира ё ин ки ҳаёт ё ворид шудан ба ҷомеа омода месозем. хуб, гуфта метавонед имрӯз дар Тоҷикистон чӣ қадар теъдоди мактаби интернатҳо мавҷуд аст ва бо чанд тои онҳо имрӯз шумо ҳамкории воқеӣ доред? Яъне ки ҳамчунин шумо гуфтед ки
бо корхонаҳо донишгоҳҳо мо мебарем шиносоӣ пайдо мекунем, ҳамкорӣ мекунем. Дар ҳамин кор махсусан имрӯз агар шумо номбар карда тавонед махсусан кадом ширкат ё корхона ё донишгоҳҳо буданд ки шумо рафтед ва ҳамроҳи ҳамин гуна кӯдакон аз мактаби интернатҳо умуман возидҳои воқеӣ вуҷуд доштанд? Марҳамат. то ҳозир 12 мактаб интернати ҷумҳуравӣ дар Тоҷикистон амал мекунад ва ин мактаб интернатҳо бевосита аллакай робита бо донишгоҳҳои олии Тоҷикистон дорад. аз ҷониби мо бошад, мо кӯшиш мекунем ки кӯдакони маҳз мактаби интернат имкон пайдо кунанд ки рафта бубинанд ки ин ё он мактаби интернат кадом мутахассисонро тайёр мекунад. ва ба ғайр аз ин, илова бар ин, мо ба нақша гирифтагӣ ҳастем ки боз як вохӯрӣ бо маркази миллии тестиам низ омода кунем ва амалӣ кунем. ҳамкорӣ баромонед? бале, барои чӣ? Барои ин ки он кӯдако бубинанд ки шакли имтиёнспорӣ дар чорчӯбаи мактаби интернат дар кадом намуд ё кадом сатҳ амалӣ мешавад ба роҳ монда шудааст ки то ки онҳо як маълумот пайдо кунанд ва донанд ки чӣ тавр имтиҳонҳои қабул ба донишгоҳи олиро дар чорчӯбаи ин маркази тестӣ месупоранд. Ташаккури зиёд. Манӯчеҳр Камолиддинов, ҳамоҳангсози лоиҳаи мактаби ҳаёт, директори рушд Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон буданд. Ва мо суханро медиҳем ба Қутбиддин Каримиён, устоди кафедраи психологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, аъзои ташкилоти ҷамъияти равоншиносон, машваратчун ва равондармонҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед бори дигар. саломат бошед Зарнигор. Зинда бошед. Ва ман мехостам ки шумо дар бораи уман ҳадафҳои лоиҳа, шартҳои лоиҳа, чӣ гуна шартҳо, мақсадҳо дар пеши худ ин лоиҳа дорад барои мусоидат намудан ба баланд бардоштани сатҳи ояндаи ҳаёти ояндаи кӯдакони мактаби интернатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ гуна дар воқеъ чорабиниҳои махсус ва тадбирҳо гузаронида шуда истодааст? Марҳамат. Ташаккур. Хуб, чӣ тавре ки аз номи худи лоиҳа маълум аст, мактаби ҳаёт. Ин омода намудани хонандагони мактаби интернати ҷумҳуриявӣ барои ҳаёт аст. Агар содда карда гӯем, хуб, барои ба ҳаёт омода шудан ба як нафар шахс чӣ лозим аст? Пеш аз ҳама доштани донишҳои муайян. Барои ҳаминам дар доираи лоиҳа мусаллаҳ намудани хонандагони мактаби интернат бо як қатор донишҳои муосир ва бисёр ҳам зарурӣ барои пешбурди ҳаёт дар оянда дар доираи лоиҳа ба нақша гирифта шудан, аз ҷумла дар самти таъмин намудан ё мусаллаҳ намудани онҳо бо донишҳои муайяни равоншиносӣ, равоншиносии муосир. тавре маълум аст, имрӯз пӯшида нест ки ва ҳама тасдиқ ҳам мекунанд ки баланд бардоштани самаранокии фаъолияти муассисаҳои таълими тарбиявӣ бе истифодаи донишҳои психологӣ ин тақрибан имконнопазир аст. Ва имрӯзҳо дар тамоми ҷаҳон ин ҳадафро бо ду роҳ амалӣ месозанд. яке аз роҳҳо баланд бардоштани маърифати ёки дониши психологии худи ҳайати омӯзгорон ва маъмурияти гӯем ки муассисаҳои таълими тарбиявӣ, ва аз ҷониби дигар таъмин намудани муассисаҳо бо равоншиносони касбӣ ки дар лаҳзаҳои мушкил ҳангоми ҳалли масъалаҳои мураккаби дар раванди таълиму тарбия ба миён меомада, чӣ гӯем, як нафар мушовири гӯем ки ҳамон маъмурияти муассисаҳо бошад. маҳз ҳамин чиро ба назар гирифта дар стратегияи рушди соҳаи маориф дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 пешбинӣ шудааст ки то соли 2030 тамоми муассисаҳои таълими тарбиявии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо равоншиносон, утоқҳои равоншиносӣ таъмин карда хоҳад шуд. ва аз ҳамин сабаб кори лоиҳа яке аз самтҳои фаъолияти лоиҳа ҳам анамин дар амал ҷорӣ намудани талаботҳои анамин стратегия низ ҳаст. дар доираи лоиҳа мо пешбинӣ намудем ки
дар муддати фаъолияти лоиҳа ба муассиса равоншиносон ба таври мунтазам омода фаъолият мекунанд бо назардошти хусусиятҳои миллӣ, тафовутҳои гендерӣ ва омода намудани гӯем ки хонандаҳои синфҳои болоӣ духтаракон ва писаракон. Дар доираи лоиҳа ҳатто ин ҷанбаам ба назар гирифта шуда равоншинос зан ва равоншинос мард ҳузур хоҳанд дошт, то ин ки масъалаҳои махсусе ки вобаста ба ҳаёти минбаъдаи оилавӣ, ташкил кардани оила, ҳал кардани масъалаҳое ки дар синни балоғат, дар синни ҷавонӣ, навҷавонӣ дар пешорӯи писарон духтаракон мебояд, дар ҳал кардани онҳо як машваратчии хос бошанд. Ва ҳамчунин фаъолияти равоншиносӣ дар доираи лоиҳа ба тавре ба роҳ монда шудааст ки ба таври яквақта ҳам бо худи хонандагон, ҳам бо ҳайати педагогӣ ва ҳам бо падару модарон ё шахсони наздик, шахсони ивазкунандаи онҳо корҳо гузаронда мешаванд. Яъне ба таври маҷмуӣ, ба таври ҳамоҳанг гузаронда мешавад, то ки самарабахшии фаъолияти равоншиносӣ хуб баландтар бошад. яке аз самтҳои асосии гӯем ки ҳамин хадамоти хизматрасонии равоншиносӣ дар доираи лоиҳа аз он иборат аст ки чӣ тавре якаи мамчер гуфтанд, такмил додани малакаҳои нарм дар хонандагон. Малакаҳои нарм ё ки чӣ тавре ки бо забони англисӣ soft skills мегӯянд, илми муосир исбот кардааст ки муваффақияти як нафар фард, мутобиқ шудани ӯ ба ҳаёт бисёр ҳам вобастагӣ дорад на танҳо аз дониш ва малакаҳои сахт бо ном, малакаҳои сахт яъне малакаҳои касбӣ, масалан доништани забонҳои хориҷӣ, кор карда тавонистан бо барномаҳои компютерӣ масалан, ё ки донишҳои соҳавии касбӣ. Ба ғайр аз инҳо инчунин ба таври бисёр ҳам ҷиддӣ вобаста аст аз як қатор малакаҳои иҷтимоӣ иртиботӣ, масалан муносибат, муомила, дӯстон дошта тавонистанд, дар ҳолати зарурат рад карда тавонистанд, хуб низоъҳои байни шахсиро ба таври созанда ҳал карда тавонистанд, интихоб карда тавонистани дӯстон, ҳамсар, интихоб карда тавонистани касби барои қобилиятҳои худ муносиб ва бозоргир. Албатта ана ҳамин гурӯҳи малакаҳоро малакаҳои нарм меноманд имрӯз ва муҳим будани онҳо барои ҳар як фард, чӣ тавре ки гуфтем, ин бисёр ҳам исбот шудааст, борҳо исбот шудааст. Ва ҳамин тавр яке аз самтҳои фаъолияти равоншиносӣ дар давоми кори лоиҳа аз ҳамин иборат хоҳад буд ки ба хонандагон ана ҳамин малакаҳои нарми иртиботӣ омӯзонда шавад, хусусан ки дар шакли ҷараёни муътадил ё ки ҷараёни оддии зиндагӣ ин чизҳо дар доираи оила асосан шакл мегиранд. Албатта мактаб, муассиса, мактаб интернат як ҷои худро дорад. Ҳатто масалан боғча исбот шудааст ки кӯдакони дар боғча тарбия мегиранд, назар ба кӯдаконе ки дар доираи нисбатан маҳдудтари оила тарбия мегиранд, онҳо малакаҳои нарм дар онҳо тезтар шакл мегирад, зеро ки онҳо дар як ҷомеаи муайяни аллакай қарор доранд. Аммо бо вуҷуди ин захираи лоиҳа ин худ оила мебахшад. Оила ин як захираи бениҳоят бузург аст ки бисёре аз ана малакаҳои нарм дар шахс ташаккул медиҳад дар солҳои аввали ҳаёташ. Ва аз сабабе ки мо бо гурӯҳи махсуси кӯдакон сару кор дорем дар инҷо, мо бояд анамин норасоии анамин ҷанбаи таъсири оиларо мо як нав ҷуброн намоем. Ва худи анамин лоиҳа фаъолияти равоншиносӣ дар доираи лоиҳа баҳс бо назар доред ҳамин чизо ба роҳ монда шудааст. Фаъолияти равоншиносон ниҳоят сершоха хоҳад буд дар он ҷо. Масалан фаъолияти ташхиси равоншиносӣ, яъне муайян кардани қобилиятҳои хонандаҳо, зеро ҳар як шахс қобилияти худро дорад ва агар муносиб ба ҳамон қобилиятҳои худи шахс агар ки интихоби ҳаёт ё ки интихоби касб ё роҳи ҳаёт агар мувофиқ ба онҳо ба роҳ монда шавад, он вақт муваффақиятҳои шахс албатта дучанд хоҳанд буд. Барои ҳаминам яке аз самтҳои фаъолияти равоншиносон ин ташхиси равоншиносӣ ё ташхиси психологии қобилиятҳо мебошад. Ва на танҳо албатта қобилиятҳо, ба ғайр аз ин ҳар як шахс мушкилоти равоншиносии худро дошта метавонад. Ин метавонад ки стрессҳо бошанд, нороҳатиҳо бошанд, осебҳои давраи кӯдакӣ бошанд ва монанд инҳо низ аз тарафи равоншиносон ташхис карда ва минбаъд вобаста ба натиҷаҳои ташхис гӯем ки фаъолиятҳои минбаъда ба роҳ монда хоҳад шуд.
самтҳои дигари фаъолияти лоиҳа ҳам ҳастанд. ман фикр мекунам ки шояд ҳозир ҳамкорҳо дар инҷа гап мезананд ва мо Бале. илова мекунем. хуб, ташаккури зиёд мегӯем ва азизони дил идома дорад барнома. шумо метавонед боз дар рафти барнома ба мо пайваст шавед агар саволҳо бошад ба шумо оид ба мавзӯъ ки имрӯз дар доираи лоиҳаи мактаби ҳаёт ба рӯи шумо пешниҳод мегардад мустақиман марҳамат метавонед пайваст шавед ба рақамҳои 38300944. мо бошем азизони дил пас аз шунидани таронаи бармегардем ва барномаро идома хоҳем дод. барои ҳамаи шумо рӯзи хушу хотирмон таманно дорем дар мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо бимонед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил идома дорад барномаи мо бетанаффус бо нашри махсуси лоиҳаи мактаби ҳаёт бо иштироки меҳмонони арҷманд. бори дигар ёдовар мешавам ки имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд манучер Камолиддинов, ҳамоҳангсози лоиҳаи мактаби ҳаёт, директори рушд Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон ва ҳамчунин Қурбонова Умеда, директори муассисаи давлатии таълимии Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри Нав, Қутбиддин Каримён, устоди кафедраи психологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, аъзои ташкилоти ҷамъияти равоншиносон, машваратчиён ва равондармонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. шумоён меҳмонони муҳтарамро бори дигар ба радиои ҳамсадо хушомадед мегӯям. зинда бошед ва ин лаҳза мехостам ки суханро ба муаллимаи азиз диҳам, ба Қурбонова Умеда, директори муассисаи давлатии таълимии Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри Нав. муаллима азиз бори дигар хушомадед. умуман дар бораи кор фаъолияти Мактаби интернати ноҳияи шаҳри Нав сухан мерондед ва ҳамчунин дар бораи лоиҳае ки имрӯз амалӣ гарда истодааст. ташаккур Зарнигор. муассисаи давлатии таълимии Мактаби интернати ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим дар ноҳияи шаҳри Нав албатта муассисаи ҷумҳуриявӣ мебошад ва низомномаи намунавии худашро дорад ки дар он ҷо кӯдаконе ки масалан ятими кӯл ҳастанд, нимятим ҳастанд, кӯдаконе ки падару модарашон якдам дар маҳбасҳо қарор доранд, кӯдаконе ки падару модарашон майзада ҳастанд ё ин ки кӯдаконе ки падару модарашон ба бемориҳои вазнини гузаранда гирифтор ҳастанд аслан ҷалб карда мешавад ва албатта давлату ҳукумати имрӯзаи Тоҷикистон ба ин гуна қишри ҷомеа ки масалан намегузорад ки умуман ягон кӯдак дар хорузор бошад ё ин ки дар кӯчаву паскӯча оварагар бошад ва ҳамаи онҳоро таҳлил карда ба ҳамхел гуна муассисаҳои мо мефиристонанд ва чӣ хеле ки дар боло устодон гап задан вақте ки кӯдак ба муассисаи мо масалан ворид мешавад, дар ҳамин давраҳое ки вай ворид мешавад ман ҳам хел фикр мекунам ҳамчун роҳбари ҳамин муассиса ки ҳолати рӯҳӣ равонии ҳамин кӯдакон мӯътадил нест ба он хотире ки онҳо дар дасти моиндаранд ё ин ки дар дасти паиндаранд ё ин ки дар оилаи майзадаҳо қарор доранд ё ин ки дар оилае қарор доранд ки баъзе намуди хушунатҳо дар он ҷо дида мешавад ва пеш аз оне ки мо ҳамин кӯдакоя ба мактаби худамону ба худамон ҷалб кунем, мо аввал ба тамоми кӯшиш ҳаракат мекунем ки онҳо бехатарии худашона ҳис кунанд, дар муассисаи мо бехатарии худашона ҳис кунанд, онҳо ҳис кунанд ки гурсна намемонанд, онҳо ҳис кунанд ки ба онҳо ҳеҷ кас таҳдид намекунад, онҳо ҳис кунанд ки онҳо яъне ки ҷои хоб доранд, умуман озод ҳастанд. хай баъд қисман бо онҳо кор мекунем. чӣ хеле ки дар боло гуфтан мо низ дар муассиса равоншинос дорем ки ба қисмате аз кӯдаконе ки масалан ҳолати рӯҳии равонишон бисёртар вазнинтар аст дар алоҳидагӣ кор мекунад. умуман кӯшиш мекунем ки ба боварии ҳамон кӯдак дароем ва онро умед бахшем барои зинда будан, барои зиндагӣ кардан, барои ҳаёти хушбахтона онҳоро омода кунем ва баъд қисматҳои дигар ва масалан мо кӯдакое дорем ки бояд дар синфи 7 хонад мебиёранд кӯдака падар ё модар ё онҳоро ивазкунанда масалан ягон хешовандонашон мебиёранд, синну соли кӯдак бояд дар синфи 7, дар синфи 8, дар синфи 5 бояд бошад, лекин мо амхе зарурият мешавад ки кӯдака дар синфи 1 мешунем, чунки онҳо хондану навишта наметавонанд, маълумот надоранд
ба мактаб масалан ё фаро гирифта наштан ё аз сабаби оне ки падару модари шахсии худашона надоранд, бетарафӣ зоҳир шудааст. бетарафӣ зоҳир шудааст. Барои ҳамин ҳам албатта ин аввал ҳам бояд ба ҳукумати ҷумҳурӣ ташаккурҳои зиёд ба ҷаноби олӣ гуфтан дар кор ки ҳамаи онҳо сояи ҳамин кӯдакҳои ятиму бепарастор дар сояи дасти ҷаноби олӣ қарор доранд. ман ҳам хел фикр мекунам ки дар мактаб интернат кӯдакон умуман аз ҳама бештар бехафанд. ба онҳо тамоми чиз шароит муҳайё аст. онҳо тамоми шароитҳоро доро мебошанд фақат барои хондану аз рӯи худ кор кардан. бадтар ки онҳо калонтар мешаванд, масалан аллакай донишҳоро аз худ мекунанд, аллакай бо пастию баландии зиндагӣ ошно мешаванд. дигар мо аллакай баъди синфи нӯ аз 8 сар карда онҳоро мутобиқшавӣ онҳоро ба ҳаёт, яъне мақсади ман чи аст, кӯдаконе ки падару модар доранд онҳо ҳама вақт дилашон пур аст ки масалан вақте ки онҳо баъди хатми мактаб вориди ҷомеа мешаванд, вориди ҷамъият мешаванд, онҳоро ҳаст одамое ки ҳимоя мекунад, масалан дастгирӣ мекунад, аз паси онҳо корбарӣ мекунад. лекин кӯдакони мо ин чизҳоро надоранд. барои ҳамин ҳам мо кӯшиш мекунем ки аввал бояд онҳо ҳуқуқҳои худашонро донанд ва гуфтем манам хел донишҳои нарм, муомилаҳои нарма ба онҳо илова кунем, онҳоро омӯзем, онҳоро такрор ба такрор таъкид кунем ки ҷомеа мактаб нест, мактаб интернат нест. шумо вақте ки вориди ҷомеа мешавед, вақте ки ба аҳолӣ дар байни аҳолӣ мегаред, вақте ки донишҷӯ мешед ё ки коргар мешед, бояд шумо ҳамхел рафтор кунед. яъне ҳаёт мубориза аст. бале, шумо мутобиқ шавед ва ҳамин таҷрибаҳо нишон дод, бовар кунед ки ҳамин таҷриба нишон дод ки кӯдаки мактаб интернат бештар муваффақ аст аз кӯдаке ки падару модар дорад. сабабаш он ки аллакай вай омода шуда аз мактаб интернат вориди ҷомеа мешавад. яъне ки вай медонад ки вай фақат ба худаш ниёз дорад, вай омода аст. шумо бовар мекунед аз касе умедвор нест яъне дар зиндагӣ. ман ҳамин хел ҳис кардам дар ҳамин тӯли фаъолиятам ки масалан дар мактаб интернат онҳо ки аз як дег хӯрок мехӯранд, дар як ҷо хӯрок мехӯранд, бозӣ мекунанд, умуман ширинӣ ҳаёташона зиқию масалан ба ҳамдигар мегузаронанду мебинанд, онҳо ҳамаш якдигариша аккаю апа гуфта гап мезанад, бо номашон муроҷиат намекунанд, ҳамчун хоҳар бародар. бале ҳамин хел муроҷиат мекунанд. вақте ки аллакай да 3-ум сол, да 4-ум сол аллакай ва ё маблағ ёфта бо хоҳару додарошона, хоҳару додарои аслӣ нестанд. масалан як духтарака як духтари дигар дар дилаш дӯст медорад, ҳамчун хоҳар қабул мекунад. масалан як писар як бачааки дигар ҳамчун додар қабул мекунад. меҳри инсонӣ. ба ҳаминое аллакай хабаргирӣ мебиёранд. ҳарчанд ки тӯҳфаи калон ҳам набиёранд, онҳо метавонанд ки камакак ширинӣ ё як оддия ягон бозича ё ки ягон як чизи оддия гирифта омада ҳамун додарак ё хоҳаракаша хабар гирад. яъне ки аллакай да дасти вай маблағе аст ки аз худаш зиёдтӣ асту вай метавонад омада ҳамун кӯдаке ки тақдири вай ба ин монанд буд, яъне ки хабар гираду хурсанд кунад. дар бораи лоиҳа ман ҳамин чизро гуфтанӣ ҳастам ки албатта лоиҳа ба мо кӯмак кард ба он хотире ки масалан мо дорем кӯдакое ки ба чунон ҳолати рӯҳӣ равонишон вазнин аст ки ба вай масалан равоншиносонӣ варзида кӯмак карда метавонад, фақат ором карда метавонад. ман масалан дар 2 соли фаъолият ман аллакай чандин равоншиносонии касбӣ ба мо омада кӯмак карданд, аз ҳоли аҳволи онҳо пурсидан, масалан онҳо ҳамин хел карданд ки онҳо кушода шуданд, яъне ки он чизе ки дар дили худ махфӣ нигоҳ медоштанд сабаби муваффақ нашудани онҳо буд, ба онҳо кӯмак расонданд, онҳо масалан кушода шуданд, сирашона гуфтанд. баъд ёриҳои юридикӣ масалан бештар мо ба ҳуқуқи юридикӣ бештар мо ба расонда мешавад аз тарафи ҳамин лоиҳа, барои он ки масалан мо ҳуқуқшинос надорем дар муассиса, ҳарчанд ки масалан равоншинос дорем, лекин ҳуқуқшинос надорем. ҳуқуқшинос барои мо дар кадом маврид лозим шуда метавонад? масалан кӯдака дар овони кӯдакеш ба мактаб интернат мебиёранд, мепартоянд, амакаш, холаш, бибияш ё ким ки мебиёрад мепартояд. лекин ҳамун кӯдак масалан мерос дорад. да ким куҷо мерос дорад? падар дошт, масалан ваям модар дошт,
ба хотири он онҳоро масалан дар ҳамин хел мактаб интернат оварда мепартоянд ки ҳамон мероси онҳоро аз байн баранд. хешовандонашонро фурӯшанд, барои аз худ масалан, кардан. барои аз худ кардан. Вақте ки онҳо бузург шуданд мегиранд, ҳамин чиз ба ёдашон расидан мегирад ки ва ё масалан ноадолатона буд, падар доштанд ва ё дар ким куҷо хона доштанд, моликият. моликият доштанд ва ҳамин кӯмакҳои ҳамин ҳуқуқшиносон ва ин чизое ки аз ҳамин лоиҳа аст мо бисёр ба мо кӯмак мекунад барои аз худ кардани ба ҳамин кӯдак баргардондани моликият. шудааст ҳамин гуна дар воқеъ дар амал ҳолате ки ба вой расид ва ҳаёти мустақилона баромад, аз ҳуқуқҳояш огоҳ шуд ва он чизе ки аз ҷиҳати қонун ҳам ба кӯдак тааллуқ дошт соҳиб шуда бошад. бале ин аллакай чандин боро мо кӯмак кардем ва албатта вақте ки ҳамахе кӯмакҳо расонда мешаду кӯдак ана соҳиби моликияти шахсии худаш мешавад, он чизе ки ба ӯ тааллуқ дошт. албатта мо низ хурсанд мешавем ба ин ки масалан кӯдаки мо дар кӯча намемонад, аллакай ва як ҷо дорад ё як заминаке дорад ё сарпаноҳ дорад. ин чизҳо дар таҷриба бениҳоят зиёд шудааст. ва хулоса ҳамин аст ки лоиҳа ба мо бисёр дар бисёр мавридҳо масалан кӯмак кард. ман ба шумо гуфта метавонам ки ба қарибги як гурӯҳи хонандаҳои мо ба сайру саёҳати Искандаркӯл рафтанд. яъне ки Искандаркӯл ҷоест ки масалан мо фақат ва дар аз география, аз фани география мехонем, масалан дар харита мебинем. Ино рафтан дар ҳамунҷо қариб як ҳафта истодан, тамошо кардан, истироҳат доштан ва аз наздик аз боигарии ноёби Тоҷикистон боз аз наздик дидану дар борааш шунидан. гурӯҳи дигари хонандаҳо ба наздикӣ барои саёҳати дурӯза ба Норак бурдан, масалан аз он ҷо кӯдакони хурдтарак бурдан. аз он ҷо онҳо огаҳ шуданд ки масалан сарчашмаи об асту масалан барқ аз куҷо истеҳсол мешаваду, Тоҷикистон чӣ қадар захираҳои оби зиёд дораду обҳои ошомиданӣ зиёд дораду ва ҳамаи ҳамин чизҳо боис мегардад ки кӯдакони мо боз бештар вай шаванд, чӣ хел гӯям, рӯҳбаланд ба зиндагӣ шаванд, аз ватани худашон бештар огоҳ шаванд ки чӣ қадар дар як сарзамини бииштосо зиндагӣ мекунанд. ва анаболи чӣ хеле ки устод Манучер гуфтанд, дар оянда инҳо ният доранд ки масалан ки ба корхонаҳо баранд. вақте ки мо дар бораи касб гап мезанем, дар бораи касбу ҳунар бо кӯдак гап мезанем, хеле мешунавад ки масалан касби журналистика яке аз касбҳои беҳтарин ё ки касби табиб будан яке аз касбҳои беҳтарин. вақте ки вай вориди ҳамон корхона мешавад, аз ҳамон фаъолияти ҳамон мутахассис дидан мекунад аз наздик, вай аллакай дигар хел ин чиза қабул мекунад. ва ин ҳам барои мо як кӯмаки беандоза аст. ман мехоҳам миннатдории худамон дар ин ҷо ба ҳамин лоиҳа бирасонам ки дар қавати мо истода, албатта дар мактаб интернат фаъолият кардан бисёр душвор аст, чунки бояд ҳамшарик бошӣ ба ҳамон кӯдаки, ҳамфикр, ҳамдард бошӣ, ҳамшарик бошӣ, дар хандаи онҳо бихандӣ, дар лаҳзае ки онҳо мисол ғамгин ҳастанд, моям бояд ғамгин бошем. бо ҳамин хел қишри ҷомеа фаъолият кардан ин бениҳоят душвор аст. лекин албатта бо ташаббусҳои ҷаноби олӣ ман нагуфтан ба ҳақ надорам, чунки маҳз ҳидоятҳои ҷаноби олӣ аст гаштаи баргашта дар ҳар як бохӯрӣ дар шаҳру ноҳияҳо дар маҷлисҳои ҳукуматиашон гашта мегӯянд ки аз қишри ҷомеае ки масалан ниёз доранд, махсусан хонаҳои пиронсалон, ятимон хабар гиред, аз онҳо дидан кунед, ба онҳо кӯмак кунед, дар қавати онҳо истед. ва ана ҳамин ҳидоятҳои ҷаноби олӣ аст ки моя соҳибкоро, моя манами хел ташкилотҳо танҳо намегузоранд, дастгирӣ мекунанд ва мо низ барои манами кӯдакҳо мутобиқ шудан ба ҷомеаи кунунӣ, мутобиқ шудан ба имрӯза ҳаёт баробар фаъолият мекунем то кӯмаки худамонро расонем. албатта ман ҳамин хурсандии ман ҳамчун роҳбари ҳамин муассиса дар он аст ки кӯдакони мо аллакай бисёрашон дар Федератсияи Россия дохил мешаванд, мехонанд, донишҷӯ мешаванд, боз худашонро дар ҳамин давлатҳои бегона ҳимоя мекунанд, метавонанд хонда. масалан ман кӯдаконе дорам ки дар Ҳиндустон айни замон таҳсил карда истоданд, дар Туркия, дар Корея, дар Федератсияи Россия, дар донишгоҳҳои Тоҷикистон ва ҳама вақт мо бо онҳо дар дар алоқа ҳастем, бо WhatsApp суҳбат мекунем, онҳоро таъкид мекунем ки эҳтиёт шаведон, худатонро нигоҳ кунед, ҳуқуқҳои худатонро
поймол накунад дигар кас, ё ки шумо аз вайи худатон бохабар бошед ки масалан ягон хатогии шумо боиси масал гапшунавии мо нашавад. Шумо бояд шумо хӯроки давлата хӯрдед. Масалан шумо фарзанди Тоҷикистон ҳастед. Пеш аз ҳама шумо фарзанди Тоҷикистон ҳастед. Барои ҳамин шумо бояд ҳеҷ вақт исён ё ин ки доғ ба Тоҷикистон набиёред. Дар ҳаёт муваффақ бошед гуфта таъкид мекунем. Албатта ин боиси хурсандӣ аст. бале, дар ҳақиқат боиси хурсандист ки имрӯз нобаста аз оне ки аз кадом оила буданд, таърихи ба ҳамун гӯем хонавои кӯдакона омаданашон метавонанд дар оянда як шахси комил ҳуқуқи фарди солими ҷомеа дар қатори дигар ҳамагон бошанд. Ва гуфтан ҷоиз аст ки анамин кӯдаконе ки мебиёранд ба муассисаҳои кӯдакона аз кадом ҳаст ҳолатое ки дар он оила падарам ҳаст, модарам ҳаст, лекин кӯдак ба ҳамин муассиса меафтад. бале ҳаст. Масалан ман кӯдаке дорам ки расман падараш аз вай даст кашидагӣ, лекин дар ҳаёт дар ҳаёт аст. Масалан ҷудо шудагӣ зану шавҳар, барои он ки падару модар дар ҳаёт бошад камтар душвортар ба муассисаи мо овардан, лекин дар суд масалан даст кашидагӣ аз фарзандаш бо тариқи судӣ вай аз ҳуқуқи падарӣ ё аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум кардагӣ ҳолатҳо ҳам ҳаст. хулоса ҳамин ки дар мактаб интернат кӯдакони фақат ниёзманд ҳастанд, яъне ки ниёз ба ҳамон муассиса доранд. Барои ҳамин дигар илоҷ надоранд, яъне дигар илоҷ надоранд. бисёр ҳам бай мо суҳбат мекунем вақте ки бовар кунед аз кӯдак дида ҳамон ҳолати модарони танҳое ки масалан шавҳарашон мурдагӣ ё ки падароне ҳастанд ки оилашон мурдагӣ, боз оила бунёд кардан мехоҳанд. Масалан зани нав гирифтан, ҳамсари нав гирифтан, ҳиҷам ҳамон кӯдаке ки аз ҳамсари пешинааш шудааст вай карда наметавонанд, қабул карда наметавонад модари наваш. бисёр азоб мекашанд дар ҳамин ҳолат. падаро бовар мекунанд ҳатто гирия мекунанд ки масалан дар хона будани ҳамин кӯдак бисёр таҳшат аст, бигзор ҳамин ҷа истад. Масалан яъне албатта ки ин гуна муассисаҳо барояшон нисбатан бехатар, озодтар, оромтар, фазои оромии рӯҳӣ равонӣ аст, имконияти таҳсил. хуб, ташаккури зиёд муаллимаи азиз. Ва ман мехостам як саволи дигар пешниҳод созам, чун меҳмонон инҷо қарор доред. Гуфтед омӯзонидани касбҳое ки мувофиқи замон, яъне муосир, махсусан ба кадом омӯзиши кадом касбҳо, кадом соҳаҳо имрӯз дар муассиса лоиҳа рӯ овардааст ва имкон медиҳад ки ҳамин касбҳоро омӯзанд кӯдакон? бубинед, мо ҳозир дар пеши худ ягон мақсад нагузоштем ки як касби муайянро ба онҳо бомӯзем. Яъне ба онҳо мо ёрӣ мерасонем ки онҳо худашон интихоб кунанд ки дар ҷомеа дар оянда кӣ шудан метавонанд. фарз кардам ки яке аз самтҳои фаъолияти мо ин корбарӣ бо яъне то вақти ҳамин маркази таълимии калонсолон. яъне мо ҳозир кӯшиш кардаистонем ки насиб боша аз сентябр октябр аз аввали соли таҳсил мо ҳамкориро барқарор мекунем. яъне бо ин муассиса мо ҳамкориро ба роҳ монданем ки ҳамон шахсое ки ё ҳамон кӯдакое ки мехоҳанд ки боз ягон ихтисоси дигарро биомӯзанд. фарз кардем ки кори сантехникӣ ё ҳамон сваршикӣ, мас дар ҳамин ҷо рафта онҳо ҳамин ихтисосро омӯхта метавонанд. яъне касбҳое ки дар ҳар давру замон инсон ба он ниёз дорад. бале, барои ҳамин инҷо ба ҳам кори равоншиносон, ҳам кори ҳуқуқшиносон, ҳам омӯзгорон, ҳам кори иҷтимоӣ, корманди иҷтимоӣ дар ин ҷо як нақши асосиро мебозанд ки онҳоро мо нишон медиҳем ки кадом намуди ихтисосҳо ҳаст, кадом намуди касбҳо ҳаст ки онҳо метавонанд ки интихоб кунанд. раҳнамоӣ мекунед. Бале, барои чӣ? Барои ин ки албатта мо медонем ки дар мактаби интернат
ҳо таҳсил мекунанд, ин маълумотҳоро мегиранд, лекин аз шунидан кай бувад монанд дидан. кай бувад монанд дидан, бале аст. ташаккури зиёд. Мутаассифона фурсати мо маҳдуд аст. Ман бори дигар ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯям ва як ду сухан таманниёти шумо ба тамоми шунавандагон, ба тамоми умуман мардуме ки ин лаҳза шуморо тариқи радио гӯш доранд. Марҳамат. хуб, ман ба ҳамватанон ва ба шунавандагони радиои ҳамсадо чӣ таманниёт дошта метавонам? Пеш аз ҳама хотири ҷамъ, саломатӣ, чӣ ҷисмӣ, чӣ равонӣ, ва ҳамеша муваффақ бошанд. Саломат бошед. ман ҳамчун директори мактаб интернат бисёр таманно доштам ки ҳамин кӯдакҳои мо ҳама вақт дар муҳити оила бошанд, бигзор дар мактаб интернатҳо кӯдак кам бошанд, чунки мо ҳарчанд ки кӯшиш мекунем ки қаринтар бошему, дӯсти наздик бошему, масалан ҳамчун ивазкунандаи модар бошем, лекин ман фикр мекунам ки кӯдаки мактаб интернат ниёз ба оила дорад, мехоҳад ки дар оила бошад. Барои ҳамин чӣ хуб мешуд ки ҳамин оилаҳо пош намехӯрданду ба муассисаҳои иҷтимоӣ ниёзи мардум камтар мешуд. Ташаккури зиёд. ҷоим худи мардуми тоҷик як мардуме аст ки онҳо оила хеле таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Барои ман боварӣ дорам ки мардуми тоҷик дар оянда низ ҳарчи бештар ба оилаи худ таваҷҷӯҳ мекунам, ба фарзандони худ. Ва чӣ таманно дорам? Ва таманнои ман дар ҳамин аст ки мо якдигарро ҳарчи бештар дастгирӣ карда намодар гирем. Барои ки зиндагӣ хеле мушкил аст. Зиндагӣ пастию баландӣ дорад ва ҳар як инсон, ҳар як шахс ба дастгирии якдигар ниёз дорад. ман боварӣ дорам ки дастгирии якдигар ба мо кӯмак мерасонад ки мо ҳам ҷомеаро рушд диҳем, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ тоҷикистони мо ба мартабаҳои баландтар расанд. Ташаккури зиёд азизони дил. Ин нашри махсуси барномаи Бетанаффус дар доираи лоиҳаи мактаби ҳаёт бо иштироки меҳмонони махсус. Бори дигар ёдовар мешавам ману Чеҳр Камолиддинов, ҳамоҳангсози лоиҳаи мактаби ҳаёт, директори рушд Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон, Қурбонова Умеда, директори муассисаи давлатии таълимии мактаби интернатии ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи Шаҳри Нав, Қутбиддин Каримиён, устоди кафедраи психологияи донишгоҳи миллӣ, аъзои ташкилоти ҷамъияти равоншиносон, машваратчиён ва равондармонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Бори дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. ва азизони дил, ҳамеша пайгири мавҷи радиои 94.4 FM бошед. Давоми ин муддат бо шумо будам ман Зарнигори Рустам. Хайр аз он, ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. Бетанаффус бо Зарнигори Рустам.